қоидаҳои сарватмандӣ Уоррен Баффет. маслиҳатҳои миллиардер. Сарсухан: албатта ҳар яки шумоён сармоягузору сарватмандтарин шахси рӯи олам Уоррен Баффетро ба хубӣ мешиносед. дар ҳақиқат ин шахс дар ҷаҳони сармоягузорӣ аз ҳама ҳам шахси бобарору муваффақ мебошад. ҳатто дар 85-солагиаш ҳам бо корбариву кордониҳояш ҳамаро ҳайрону қоил карда истодааст. ширкати холдингии Беркшир Хэттерли Баффет ҳамеша пешрафт истодааст. гарчанд ки замонаҳо дигар шуда бошанду сари чандин вақт буҳронҳои иқтисодӣ, монеаҳо замонаро такон дода истода бошанд ҳам, монеаҳо пеш омада истода бошад ҳам, вале заврақи Уоррен бомаром ба пеш шино мекунад, пешрафт истодааст. ҳамчун ширкати ҷасурона пешраву муваффақ мебошад ва дар олами тиҷорат муваффақияту комёбиҳои калоне ба даст оварда истодааст. пас сирру асрори ин шахси сарватманд дар чист? оё ягон қоидаву қонунҳое мавҷуданд ки Уоррен Баффет тавонистааст ки аз онҳо истифода карда на танҳо зиндагонии худашро пурра дигар кардааст, балки дар соҳаи сармоягузории ҷаҳонӣ низ қадамҳои калоне гузошта саҳифаи наверо оғоз кардааст. боби якум: таърихи сармоягузорӣ бузургтарини ҷаҳон. аз қуттичаҳои Кока-Кола то саҳмияҳои аввалин. дар охирҳои моҳи августи соли 1930 дар штати Небраска Уоррен таваллуд шуд. падараш ҳатто ба гумон ҳам оварда наметавонист, ки оянда ин писари вай чӣ хел ҳамаро қоил мекунад. худи падари Баффет яке аз тоҷирони бобарору муваффақи иқтисодиёти бозаргонӣ буд ва Уоррени хурдсол на танҳо аз паи падар рафт, балки аз синни хурдсолӣ ба рафторҳои худаш ҳамаро ба ҳайрат меовард. дар 6-солагиаш вақте ки рӯзи таваллуди Уорренро аҳли оила якҷоя қайд мекарданд, вай бо пули тангаҳои пасандознамудааш 6 қуттича нӯшокии Кока-Коларо бо нархи 25 сенталӣ харида овард ва ҳар банкаи ин Кока-Коларо ба аҳли хонаводаашон бо 50 сентнӣ фурӯхт. ва ана ҳамин нахустин оғози тиҷорати Уоррен дар зиндагиаш гардид. вай соҳиби дар 6-солагӣ аллакай соҳиби фоидаи тиҷоратӣ гардида буд. Уоррени хурдсолро ҳама корҳову рафторҳои падараш шавқовар менамуданд ва ба ваҷд меоварданд. сару либоси базеби падараш, портфели чармини зебо ва инчунин суханрониҳояш оиди пул, банк, тиҷорат аз хурдсолӣ ӯро ба роҳи тиҷорат майл мекунонданд ва хеле мехост, ки ба падараш монанд шавад, пайравӣ кунад. дар синни 11-солагиаш Уоррени хурдсол каме пулҳои ҷамънамудии хоҳарашро гирифта аз падараш қарз пурсид. албатта падар ин хоҳиши фарзандашро ҳамчун шӯхӣ пиндошт, вале иҷро кард ва мувофиқи хоҳиши фарзандаш
се саҳмияҳои ширкати Rittish-Yovsро харидорӣ кард ва баъди чанде Уоррен онҳоро фурӯхта соҳиби $5 фоида гардид. аз ин рафтору амали Уоррени хурдсол ҳама ҳайрон шуда монданд. наход ки фарзанди онҳо бозори коғазҳои қиматнокро дуруст фаҳмидааст, дар ин кор фоида гирифтанро омӯхта бошад. Уоррен бачаи эркатулфор набуд. дар 13-солагиаш вай барои хароҷотҳои рӯзмарраи худаш газетафурӯшӣ мекард ва ана дар ҳамин 13-солагиаш аллакай вай аввалин андоз аз даромадро месупорид, зеро ки ҳар моҳ $160 моҳона мегирифт. вай аллакай кор мекард. баъди ин аз ҳисоби маблағи ҷамъкардааш 0,4 акра заминро гирифта ба иҷора ба фермерони маҳаллӣ супорид ва бо аҳли оила вақти дам гирифтан рӯзе ба ҳамаи наздикону пайвандонаш гарав баст, ки албатта вай баъди 20 сол миллионер мешавад. ва медонед, албатта вай ба ваъдаи додааш вафо кард. аллакай дар 31-солагиаш вай соҳиби аввалин миллион шуда буд. нотарсию далерӣ ва кордонӣ ҳамсафари вай буданд. вақте дар синфҳои болоии хонданаш вай бо ҳамсинфонаш дар сартарошхонаҳои шаҳрашон бозиҳои автоматиро гузошта буд, ки аз он фоида мегирифтанд ва дар ин тиҷорат Уоррен ҳамагӣ $25 маблағ гузошта буду халос. соли 1947 Уоррен мактаби миёнаро хатм намуд. падару модараш мехостанд ки вай хонданро давом диҳад, вале худи вай бошад мехост ки ба тиҷорат машғул шавад, пул кор кунад. вале падараш ҷиддӣ оиди масъала гуфтугӯ карда нуқтаи асосиро гузошт. ҳама кор бояд ба навбат шавад, мегуфт вай. омӯхтан бояд дар мадди аввал меистад. Уоррен сухани падарро рад карда натавонист ва дар худи Небраска соҳиби унвони бакалаврӣ гардид ва боз хонданро дар донишгоҳи Колумбия дар риштаи тиҷорат давом дод ва ҳамчунин ба донишгоҳи Гарвард ҳам барои дохил шудан ариза супорид. вале аз тарафи Гарвард ба вай ҷавоби инкор омад. баъдтар худи Уоррен ба хурсандӣ гуфт ки ин рад кардани Гарвард, донишгоҳи Гарвард барои вай фақат ба фоидаи худи Уоррен гардида буд, зеро дар донишгоҳи Колумбия профессори маълуму машҳур, иқтисодчии номии ҷаҳонӣ Бенҷамин Грехем ба вай сабақ омӯзонд. ин профессори номӣ, ки кори хеле ҳам шахси сахтгиру машҳуре буд, барои кори амалии иҷрокардаи таҳлилии Уоррен ба вай баҳои 5+ро гузошт. бояд қайд карда гузаштан зарур аст, ки ҳамин профессори машҳури донишгоҳ дар тӯри фаъолияти чандинсолаи худаш бори аввал ҳамин хел баҳои баланд, яъне 5+ро фақат ба Уоррен гузошта буду халос. баъди хатми донишгоҳ Уоррен ба кор ба ширкати падараш ҳамчун мутахассис менеҷер ба кор сар кард. ҳамон давраи кор мехост ки бизнес нақшаҳои худро ба дигарон фурӯшад ва аз ин ҳисоб каме кор кунад, вале роҳи амали худро намедонист. баъдтар Уоррен фикр карду курсҳои омӯзишии оизи бозори фондҳоро ташкил кард ва акнун дар курсҳои омӯзишии вай, ки ҳамагӣ 22 сола ҷавон буд, шахсони аз худаш 2-3 баробар калонсолтар иштирок мекарданд.
барои дар назди иштирокчиёни омӯзишҳо сухан гуфтан. ба вай мутолиаи китобҳои Дейл Карнеги, ки хеле ба хубӣ онҳоро аз худ карда тавониста буд, роли калон бозиданд ва ёрии амалӣ расонданд. ҳамин давраҳо Уоррен Баффет ба як ширкати хурди ГК маблағгузорӣ кард, ки бо суғуртии автомобилҳо машғул буд ва яке аз директорони ин компания, ин ширкат ҳамон профессори машҳур ва иқтисодчии бақуввати ҷаҳонӣ Бенҷамин Грехем буд. Уоррен аз ин хеле хурсанд шуда, рӯзе ба пеши директори ширкати ГК даромад ва ба бахташ ҳамон рӯз дар он ҷо муовини президенти ширкати Дэвидсон, ки ҳузур дошт, ва дар вақти суҳбат Уоррен ба вай маъқул шуда буд ва аз ин шиносоӣ вай қоидаву қонунҳои тиҷорат, нотарсӣ, пешравӣ ва омӯхтани бозору дуруст сармоягузории муваффақ карданро ба хубӣ ва ба тезӣ омӯхта тавонист. Уоррен аз соли 1950 то соли 1956 дар ширкати падараш дар корҳои менеҷментӣ кор карда, маблағи умумии сармояи падарашро аз $10,000 то ба $250,000 расонида тавонист. ва рӯзи худи Грехем Уоррен Баффетро ба шаҳри Вашингтон ба кор ба ширкаташ ба вазифаи мутахассис таҳлилгар даъват кард ва Уоррен дар он ҷо ҳамагӣ 2 сол кор кард. зеро барои Уоррен Баффет ҳамин 2 соли ҳам кифоят буд, ки аз ҳамаи сирру асрори сармоягузории ширкатҳои калонтарин ва сарватмандон бохабар гардад. вай баъди ин ба зодгоҳаш баргашта омаду ширкати Баффет Бернел Шип Ltd ташкил кард. дар он вақт гарчанде сармояи Уоррен аз $150,000 зиёдтар буд, вале вай барои ташкили ин тиҷорат, ин ширкаташ ҳамагӣ $100 маблағ гузошт, сармоягузорӣ карду халос. боқимонда зиёда аз $100,000 маблағи сармояи аввалинро наздикону пайвандонаш, ёру дӯстонаш саҳмгузорӣ карданд. фақат аз ҳисоби ин кораш аз ҳисоби хасисӣ кардан набуда, маблағи зиёдтареро нагузошт, балки вай ҳамаи тарафҳои манфию мусбиро дуруст таҳлил карда, ҳисоб карда баромад ва маблағҳои худашро барои эҳтиёт, барои кафолат дар кори нав, дар тиҷорати навашон нигоҳ дошта истод. зеро натиҷаи кор он қадар ҳам дурусттар маълум набуд. соли 1962 Уоррен як ширкати фабрикаи мебелсозии қафомонда, ки қариб муфлис шуда буд, харидорӣ кард ва вайро бо номи наваш Баффет Бернел Ltd ба кор сар кард. акнун ин ширкат дигар матоъ истеҳсол намекард ва фақат ба хариду фурӯши саҳмияҳо ва коғазҳои қиматнок сар карда буд. худи Уоррен Баффет директори ин ширкат гардида буд ва баъди ин ширкати ГК-ро пурра харида гирифт. соли 1970 Уоррен қарор дод, ки ҳамон ширкати якҷояи Баффет Бернел Ltd, ки бо аҳли оилаашон ва ёру дӯстонашон ташкил карда буд, барҳам диҳад ва ба ёру дӯстонаш маслиҳат дод, ки саҳмияҳои ширкати нави тезтараққикардии вайро харидорӣ кунанд. худи Уоррен соҳиби 29% саҳмияҳои ин ширкаташ гардид. яке аз роҳҳои дурусти пешгирифтаи Баффет ин
баъди ҳар як буҳронҳои иқтисодӣ дарҳол харида гирифтани саҳмияҳои бузург, зеро бисёрии сарватмандон ҳамин давра дар ҳолати номуайянӣ қарор доранд ва чӣ кор кардани худро дуруст намедонистанд. соли 1973 ширкати Беркер Хеттели ба маблағи $11 миллион саҳмияҳои газетаи Вашингтон Постро харидории бобароре кард, ки ҳозир маблағи ҳамин харидории саҳмияҳои харидаи онҳо $11 миллиард ташкил медиҳад. Уоррен Баффет баъди буҳрони иқтисодии соли 1988 саҳмияҳои ширкати Кока-Коларо харидорӣ кард. ҳамчунин Баффет як қисми саҳмияҳои ширкатҳои Макдоналдс, Жилет, Олд Дисней, General Motorsро низ харидорӣ кард, ки аз ҳамаи ин ширкатҳои хеле ҳам муваффақу номдору бобарор фоида ба даст меорад. дар яке аз вохӯриҳо рӯзноманигорон аз Уоррен Баффет сирри дарозумриашро пурсиданд. вай табассум карда ҷавоб дод, ки ман қариб ҳар рӯз 5 шишагӣ Кока-Кола менӯшам, вале ин дар ҳақиқат ҳамин хел аст ё не, инаш барои дигарон номаълум буд. Уоррен иқтисодиётро хеле хуб мефаҳмид ва албатта ҳамеша дар ҳолатҳои зарурӣ имконияту шароитҳояшро дуруст истифода бурда метавонист. соли 2003 вай пешгӯӣ кард, ки қурби $1 поён меравад ва худаш маблағҳои зиёди худашро, ки бо $1 буданд, бо зиёда аз 10 намуди пулҳои дигар ба қурбтар иваз карда, сарватҳои худро пурра эмин нигоҳ дошта тавонист. соли 2010 Уоррен пасравии нархи моликияти ғайримаъқулро хеле аниқ пешгӯӣ кард ва дар ҳақиқат ҳам ҳамин хел шуд. аввалҳои соли 2000 фонди Беркер Хеттели Уоррен Баффет ба бозори ҷаҳонӣ баромад ва як қисми саҳмияҳои ширкатҳои автомобилсозии Кореяи Ҷанубиро харидорӣ кард. ҳамчунин дар Чин ва Изроил низ саҳмияи ширкатҳои нефткоркуниро харида гирифт. соли 2008 маҷаллаи Forbes Уоррен Баффетро шахси аз ҳама ҳам сарватмандтарини рӯи олам ҳисоб кард. бо вуҷуди ҳамаи ин, вай бисёр ҳам хоксор буд. бо дилу ҷон ба курсҳои омӯзишӣ рафта ба шунавандагонаш дарс медод, меомӯзонд. хоксориҳояш дигаронро ба ваҷд меоварданд. ҳатто аз самолёт ҳам ҳеҷ гоҳ бо муҳофизон берун намешуд. ҳамчунин бору бағоҷҳояшро бисёр вақт худаш бардошта мебурд. дар ҷазираҳо зиндагонӣ намекунад, балки бо ҳамсараш дар ҳамон манзили аввалинаш, ки дар штати Небраска буда зиндагонӣ мекунад. ин манзилашро вай дар вақти нахустин бори хонадоршавиаш соли 1956 харидорӣ карда буд. ҳамон вақт вай акнун ба 22 қадам монда буд ва ба Сюзанна Томпсон хонадор шуд. вале соли 1977 онҳо аз ҳам ҷудо шуданд. вале Сюзанна то охири умраш бо Уоррен дӯст ва ҳамкори хеле бовафо боқӣ монд. Уоррен Баффет ҳар сол як маротиба маросими хайравӣ барпо мекунад. дар ин маросимҳо миллионҳо $, маблағи худро барои хайру саховат ва садақа сарф мекунад. рекорди аз ҳама
баландтарини маблағи калони барои садақа хайрия сарфкардаи сарватмандони рӯи олам ҳам аз ҳама зиёдтаринаш ба Уоррен Баффет мансуб аст. соли 2010 вай барои корҳои хайру садақа ба фондҳои садақа ва хайрия зиёда аз $40 миллиард сарф кард, ки ин қариб нимаи ҳамаи сарвату боигариҳои вайро ташкил медод. Уоррен Баффет бо ҳамон автомошини солхӯрдии худаш, ки кайҳо харида буд, Honda ҳамеша мегардад, вале ба қарибӣ бо маслиҳатҳои хеле зиёд ва ташвиқоти духтараш боз як аз автомобилҳои навбаромади ҳозиразамона и General Motorsро харидорӣ кард. вале баъди ин ҳам вай барои худаш тамоман ронандаи шахсӣ надорад. Худаш мошин меронад. Уоррен Баффет аз ҳамсари аввалааш 3 нафар фарзанд дорад. духтараш Сюзанел, писаронаш Говард Грэм ва Петер Эндрил мебошанд. Уоррен шогирд ва давомдиҳандаи муваффақу бовафои профессори номдор иқтисодчии соҳаи ҷаҳонӣ Грехем гардида буд. Грехем ҳамаи сирру асрори сармоягузориро дар китоби худаш, ки бо номи Сармоягузории оқилона соли 1949 чоп шуда буд, баён карда гуфта буд. ва Уоррен Баффет ин китоби Сармоягузории оқилонаро китоби беҳтарини рӯи олам оиди сармоягузорӣ ҳисоб мекунад ва ҳамеша аз он меомӯзад ва ин китобро китоби рӯймизии худ ҳисоб кардааст. боби 2. сирру асрори зиндагонии хушбахтона аз Уоррен Баффет. пул кор кардан, боигариро соҳиб шудан ба ақлу фаҳму фаросати инсон вобастагии хеле калон дорад. фарқи байни сарватмандон ва миёнҳолон дар чист? Томас Горен як таҳлили аҷоиберо гузарондааст. вай дар байни 100 нафар сарватмандон ва ҳамин миқдор фақирон таҳлил гузарондааст. муқоисаҳо намудааст. оиди тарзи ҳаёти солим 20% шахсони фақир каме машқҳои тарбияи ҷисмонӣ мекарданду халос. вале машқи тарбияи бадан, тарзи солим дар байни сарватмандон бошад, 70% онҳо ҳамеша ба тарбияи ҷисмонӣ ва машқи обу тоби баданашон машғул мешаванд. ҳамаи 100% пурсидашудагон, ки дӯстдори хӯрокҳои тезтайёр мебошанд, яъне фастфуд, асосан пурра фақирон мебошанд. дар байни сарватмандон бошад, қариб 50% шахсони сарватманд фастфудро дӯст медоранд ё ин ки истеъмол мекунанд. акнун оиди донишомӯзӣ, оиди ба худомӯзӣ, хондани китобу маҷаллаҳо, навигариҳо бошад, 80% сарватмандон машғуланд. ба ин кор ҳамагӣ 8% фақирон гоҳ-гоҳе машғул мешаванду халос. барои ҳаёти хушбахтона бошад, бояд аввал аз урфу одатҳои бади худ халос шудан зарур аст. фақирон ҳамеша бо нолидан одат карданд. онҳо нақша надоранд, мақсаду мароми аниқе надоранд ва монанди оҳанрабое мебошанд, ки
ба кадом тараф оҳане ба худ кашад, рафтан мегиранд. охир вақте ки дар зиндагӣ ба худ мақсад нагузоранд ва чӣ кор карданашонро надонанд, яъне роҳи пулкоркуниро наҷӯянд, аз куҷо онҳо ба худашон бовар кунанд ва яъне боварӣ ба худ надоранд. ана акнун баръакс бошад. сарватмандон ки боз ҳам сарватмандтар шудан мехоҳанд, нақшаҳо мекашанд ва роҳҳою имкониятҳои навро меҷӯянд ва албатта меёбанд. ба курсҳои омӯзишӣ мераванд, аз таҷрибаи зиндагии шахсони бобарору муваффақ меомӯзанд, сабақи лозимӣ мегиранд. шумо бояд ҳар рӯз худро тарбияи дуруст кунонед. зиндагонӣ ин бозии лотарея нест. ба умеди ҳеҷ кас нашавед. ҳеҷ кас масъалаву мушкилиҳои шуморо ҳал намекунад. аз худатон ва аз худо намонед. аз пайи омӯхтану ҷустани роҳҳои муваффақу бобароршавӣ бошед. ҳар чӣ қадар тезтар амал кунед, ҳамон қадар тезтар ба муроду мақсадатон мерасед ва хушбахту саодатманду муваффақ мегардед. сарватманд шудану зиндагонии хушбахтона кардан но соҳиб шудан аз худи шумо вобаста аст. ҳар чӣ қадар тезтар ба амал кардан сар кунед, ҳамон қадар тезтар ба мақсад мерасед ва хушбахту саодатманд мегардед. аз ҳама аввал тарсу ҳаросро аз худатон дур кунед. барои ин ҳамаи он масъалаҳое ки шуморо нороҳат мегардонад, аз пеши назар гузаронед. ин масъалаҳои кор, масъалаҳои рухсатӣ, масъалаҳои баргардондани қарз ва дигару дигар масъалаҳое ки ҳамеша шумо дар ин бораҳо фикр мекунед. аз байни ин масъалаҳо аз ҳама заруриашро интихоб кунед. фарз кардем ки ин додани қарзат заруртар аст. акнун ба ҷои ман метарсам, шумо бояд суханҳои ман бояд чӣ кор кунамро истифода кунед. тарсро ба дигар тараф партоед, роҳ ҷӯед, фикр кунед. барои он ки ақлу фаҳму фаросати шумо ҷавоби дурусту мусбиро ба шумо диҳанд, аввалан бояд саволҳои дурусту аниқро карда додан зарур мебошад. муносибат ба пул бояд муносибати оқилонаю дуруст бошад. пул ин асбобу воситаи истифодаи имкониятҳо мебошад. пулкор кардан фақат ин воситаи харидани хӯрокворию сару либос набуда, ҳамчунин пул ин воситаи ҳаракати озоди шумо мебошад. охир аз кам будан ва ё набудани пул шумо хеле ғамгину нороҳат мегардед. онро бад диданатон нодуруст аст. барои ҳамин ҳам ба он кор машғул шавед ки ба шумо маъқул бошад ва аз он шумо хурсанд гардед. фақат барои пул шуда кор карданро аз сар берун кунед. ҳамчунин шумо фикратонро оиди сарватманд шудан дигар кунед. аз рӯи ақидаи фақирон ҳамаи сарватмандон шахсони ё ба толеи баланд дошта ё ин ки фиребгару қаллоб мебошанд, ки ин тамоман нодуруст мебошад. ҳама ҳам сарватманд шуда метавонад, ба шарте ки муносибаташро ба зиндагонӣ, ба кор, ба пул дурусттар кунад. албатта баъд муваффақу бобарорӣ
насибаш мегардаду албатта сарватманд мешавад. ва агар аз таҳти дил хоҳиши хушбахтшавиро дошта бошед, албатта хушбахту комёб, бобарор ҳам мешавед. охир шумо дунёро дигар карда наметавонед, вале худатонро метавонед дигар кунед. метавонед ба касе ёрӣ расонед, агар ки шумо имконият дошта бошед. уоррен баффет мегӯяд, аз нобарориҳо натарсед, ҳамеша ба пеш равед. ҳар рӯзи зиндагӣ ин боз як санҷиш, як имтиҳон мебошад. агар ба ягон чӣ хоҳиш мақсад набошад ва ба пешрафтанро ҳаракат накунед, пас хатогӣ ҳам намекунед, хато ҳам намешавад, нобаробарӣ ҳам намешавад. вале ин тарзи ҳаёт на пул меорад ва ба шумо на хурсандию осудагӣ. шумо бо одамон муносибат кунед ва аз онҳо омӯзед ва ҳамеша ба пеш равед. дониста монед, ки хоҳ нохоҳ баъзан албатта гузашт кардан лозим мешавад. истироҳати худро, вақти холии худро дуруст истифода баред. шахсони оқил дар вақти истироҳат ба хондани китобҳои зарурӣ, газетаву маҷаллаҳо оиди тиҷорат, оиди пешравӣ, оиди тарбияи дурусти фарзандон ва зиндагонии одамони муваффақу бобарорро сарф мекунад. ин аз тамошои телевизион ва ҳархела сериалҳо хеле беҳтару хубтар мебошад ва ба шумо зиёдтар фоида меорад. худи уоррен баффет ҳар рӯз албатта вақт ҷудо карда худаш ба танҳоӣ нишаста асабҳояшро ором мекунад. ба пул муносибати нек кунед. пулро ҳамчун дӯсти наздики худатон қабул кунед. пул ба шумо ва дигарон ҳамеша мадад мекунад. бо пул муносибати гарму мусбӣ кунед, мегӯяд уоррен. ва худи вай ҳам борҳо дар вақти баромадҳояш бо табассум мегӯяд, ки ман хеле хуб медонам, ки дар ҳақиқат дар ман хислати модарзодию меросии муносибати нек, муносибати оқилонаи боодабона ва муҳаббат ба пул мавҷуд ҳаст. барои шахси бобарору муваффақ асло чунин гуфтаҳое, ки ҳатто ки гӯё вазифаи амалро бо оила якҷоя кардан намешавад, кор намедиҳад. душманони асосии ҳар шахс ин пеш аз ҳама ин надоштани хоҳиши аз таҳти дилонаи ӯ, мақсади аниқ, ҳамчунин шуҷоату нотарсию далерӣ, ки барои дигар кардани худ, барои пешрафти худ ва зиндагии ояндаи худ истифода намекунад, мегӯяд вай. мана якчанд маслиҳатҳои хеле оддии уоррен баффет. бигузор шумо миллиардери оддӣ нею, балки секарата миллиардер бошед, сарватмандтарини сарватмандон бошед, мегӯяд уоррен баффет. вале чизи асосӣ барои худи шумо дар зиндагонӣ ин сиҳат саломатии худатон ва аҳли оилатон мебошад, ки бо пули калон ҳам харидорӣ карда намешавад. ин давлату ин сарвату ин боигарӣ аз ҳама калонтарин мебошад. аз хотиратон набароед, ки мақсаду мароми зиндагии хушбахтии шумо ин дар аҳли оилаи худатон ва дӯстони наздикатон мебошад. шумо сарватманду миллиардер шаведу наздикону пайвандон надошта бошед, ёру дӯстон дошта бошед, пас ба кию барои чӣ
дар кор аст, ин хела сарватмандӣ, ин хела давлату ин хела боигарӣ. чӣ лозим? Ана барои ҳамин ҳам сиҳат, саломатии мустаҳкам доштан ва оилаи хушбахту сазовор бо дӯстони наздик асоси зиндагиро бояд ташкил диҳад. месобад Уоррен Баффет. боз як маслиҳати дигари вай ин мебошад, ки худатонро баъзан ба худатон барои инкор кардану не гуфтанро ёд гиред, одат кунонед. зеро аз ҳама чизи қиматтарин барои ҳама инсонҳои рӯи олам вақт мебошад. вақти гузарон, вақти бебозгашт, вақти бебаҳо, ки онро ба тилло баробар мекунанд. ана аз ҳамин сабаб ҳам аз ҳар соату дақиқа самаранок истифода баред ва ба сӯи муроду мақсади гузоштаатон равона шавед. ҳаракат кунед бо шахсоне ки ба шумо маъқуланд, пешраванд, муваффақанд ҳамнишинӣ кунед ва онҳо шуморо албатта рӯҳбаланду пешрафт мекунанд. худи вай оиди масъала мегӯяд, ки ҳаракат кунед, ки бо шахсони аз шумо баландтару болотаранд, шахсоне ки оқиланду хиратманданд ҳамкорӣ кунед. Баффет дар аввалҳои ба тиҷорат қадам гузоштанаш аз наздикону пайвандонаш $2000 ҷамъ карда ба кор сар карда буд ва баъди чанд сол ҳамаи ин ёру дӯстон, пайвандонаш соҳиби миллионҳо маблағ гардиданд, миллионҳо фоида гирифтанд. қарорро ба тезӣ қабул карданро омӯзед. ҳаракат кунед, қоидаи ҷамъ карданро риоя кунед. ҳар моҳ аз маблағи умумии даромадатон 10 то 20% ҷамъ намуда барои оянда сармоягузорӣ маблағгузорӣ сарф кунед. ҳамаи хароҷотҳои молиявиятонро ба нақша гиред. як бор ҳамаи намудҳои хароҷотҳои худатонро дақиқтар пурра таҳлил карда дида бароед. худатон мебинед, ки чӣ хел дар кору нодаркор, майдаю чӯйда сарфу хароҷотҳои беҳудае доштед. аз баҳри баъзе хароҷотҳои нолозима албатта баромаданатон лозим аст, зеро ин хароҷоту сарфҳо мумкин нодаркору зиёдатӣ бошанд. масалан, майда бошад ҳам баъзеҳо баъди ҳар хӯрокхӯрӣ ба хӯрдани шириниҳо, шарбатҳо ва дигар чизҳои лазиз одат кардаанд. чӣ лозим охир ҳаминҳоро баъд аз бо шиками сир боз як бори дигар тановул кардан? агар ҳамаи ҳамин хароҷотҳоро дар як ҳафтаинаш ё дар як моҳаш ё дар як солашро ҳисоб карда бароед, ин маблағи ба чашм намоёне мешавад. агар ҳаминҳоро сарфа кардан шавад ё ба ҷои ин ширинию шарбатҳо чойи оддӣ хӯрда шавад, чӣ қадар ба шумо фоида мешавад? шумо бояд ҳаракат кунед, хислатҳои манфии худро дигар кунед. ин фақат ба фоидаи худи шумо мешавад. як қоидаи хеле ҳам оқилонае мавҷуд аст. шумо хоҳ миллионер шуданӣ бошед ва ё не, ба ҳар ҳол ин рафтор ба шуморо муваффақу бобарор мегардонад. ҳатман дар ҳама кор нақша ва ҳисоботи молиявӣ баред. шумо бояд на танҳо хароҷотҳои ногузури ҳаррӯза, ҳамчунин бояд, ки як қисми маблағро барои пешравӣ, барои истироҳату барои рухсатиҳо ва боз
аз ҳама асосиш барои давраҳои пиронсолии осудаҳолона таъмин намуданро ба нақша гиред. ба мақсадатон гирифта аз паи иҷрои он гардед. агар шумо ҳамин нақшаро дуруст сохта тавонед, пас мефаҳмед, ки барои зиндагии яксолаи шумо чӣ қадар маблағ зарур будааст. шумо ана баъди ҳамин худатон захира кардани маблағро дарк мекунед. он гоҳ шумо то ҳадди ақал ба баъзе хатарҳову монеаҳо ё оқилона убур карда, паси сар карда гузашта рафта метавонед ва ба пеш мераведу албатта муваффақ хоҳед шуд. ба даст овардани мақсадҳои бузург ин кори саҳлу осон нест. барои ин сабру тоқат карда тавонистан, бо ақли расову фаҳму фаросати дуруст пеш рафтан зарур аст. ҳар як оқилона паси сар кардани як монеа ин як қадами дигар ба боло, ба зинаҳои баланди дигар, ки ба боло баромада мегирду дар болояш аз ҳама мақсади асосӣ, иҷрои мақсади асосии шумо истодааст, наздик шудан мебошад. ана барои ҳамин натарсида боло баромадан гиред. албатта ба мақсад наздик шудан мегиред. аз таҷрибаву дастовардҳои шахсони бобарор муваффақ омӯзед, истифода кунед. метавонед ҳар бегоҳирӯзиҳо вақти алоҳидаро ҷудо карда дар дафтари ёддоштҳоятон амали хуби иҷро кардаатонро қайд кунед. ё ин ки охири ҳар ҳафта ва ё ин ки ҳар моҳ баъди ин барои амалҳои хубатон худатонро бо худатон тӯҳфа мукофот диҳед. яъне метавонед ягон чизи ба худатон маъқулеро харидорӣ кунед ва ё ин ки ба консерт ё ин ки истироҳат равед. яъне ба хоҳишҳоятон вобаста карда иҷро кунед. ба хароҷотҳои майдаву чӯйда эътибори ҷиддӣ диҳед. ба пул эътибори махсус диҳед. ҳаракат кунед, қарз нагиред. агар ки шумо аллакай қарз гирифта бошед, пас дар навбати аввал онро соф кунед. интизомро хеле хуб риоя кунед. агар шумо миллионер шуданӣ бошед, пас ба нақша гиред, ки ақаллан дар 3 рӯзи аввал шумо аллакай нақшаи мукаммалеро дошта бошед. мақсадро хеле дурусту оқилона монед. аслоҳо бо нақшаи нотайёру хомхаёл кор сар накунед. яъне агар дар дарё шинокарданӣ бошед, валекин заврақи шумо аз чанд ҷояш сурохии обгузар дошта бошад, вайрона бошад, аслоҳо ҳоҷати ба қувваи вақт сарф карда ин заврақро аз нав таъмир кардани шумо шарт нест, балки заврақи дигару наверо гирифта дар дарё шино кардан хеле беҳтар аст. зеро шумо сӯи мақсад рафт истодед ва вақт ва маблағ ва қувва дуруст бояд ба ҳисоб гирифтан шарт ва зарур аст. муваффақият ба даст овардан албатта ин хеле хубу гуворо аст, вале шумо бояд дар ин роҳи муваффақшавӣ сиҳат саломатӣ мустаҳкамро фаромӯш накунед. албатта хурду хӯрокатон ва хобро ҳам ба тартиб даровардан шарт мебошад. дар олами тиҷорат Уоррен Баффетро ҳамчун шахси аз ҳад зиёд ҳам сарфакор ҳисоб мекунанд, зеро аксаран вай саҳмияҳо ва коғазҳои қиматноки ширкатҳои намоёнро не ё балки хеле дақиқкорона ба худ заруриро баъди таҳқиқу таҳлилҳои зиёд ва хулосабарорӣ кардан харидорӣ мекунад. мумкин яке аз сирру асрораш низ дар ҳамин бошад, вале ба ҳар ҳол дар замони имрӯза ҳам
дар аввали рӯйхати сарватмандтарин сарватмандони рӯи олам Уоррен Баффет меистад, ки шахси аз ҳама баландтарину сарватмандтарини дар байни миллиардерҳо мебошад. вақте ки аз Баффет мепурсанд ки таъсири боигарӣ сарват ба ҳаёти шахсии вай чӣ гуна аст, вай ҷавоб медиҳад, ки пул барои вай ин озодии амал карданро медиҳад. вале вай ҳеҷ гоҳе фермер ё заминдор шуданӣ набуд. барои ҳамин ҳам ҳавлии калону замину боғи калон ҳам надорад. ҳамчунин Баффет тамоман хоҳиши сохтани ҳавлию қасрҳои дабдабаноку калонро надорад ва зиёда аз 50 сол зиёд аст, ки дар ҳамон хонаи яквақтҳо харидааш зиндагонӣ мекунад. инчунин вай харидани яхта, киштиҳову самолётҳои калон, автомошинаҳои хеле қиматбаҳоро, ин ҳамаро вай тамоман маъқул намекунад. вай ҳисоб мекунад, ки ин ташвишу тараддуди зиёдатӣ мебошад. пас пули зиёду сарвати калон ба шумо барои чӣ зарур аст? боз мепурсанд аз вай. Баффет ҷавоб медиҳад, ки ман касби худро, шуғли худро хеле дӯст медорам. роҳҳои хеле хуби пулкор кардан ва сармоягузориро меёбам ва боз бо инсонҳое ки онҳо ба ман хеле маъқуланд, бо кори таби дил машғул шудан хеле ба ман маъқул аст. ана барои ҳамин ҳам ба ман ҳам пулу сарват маъқуланд ва барои ҳамин шуда кор мекунам, пеш меравам. ҳамин суханҳои Баффет дар ҳақиқат ҳам боиси эҳтиром аст. Баффет ба кормандонаш, мутахассисонаш муносибати хеле хубу некбинона дорад. онҳоро ҳамеша дастгирӣ мекунад ва онҳо ҳам ӯро дӯст медоранду ҳурмату эҳтиромаш мекунанд. мана як мисоли хеле оддӣ. дар давоми 15 соли охир ягон нафар корманд мутахассиси ширкати Баффет аз кор нарафтааст. ҳамчунин ба шахсоне ки ба вай маъқул нестанд Баффет коре надорад. Уоррен Баффет, ки ҳозир 85 сола мебошад, худро аз дигарон дида шахси хеле ҳам хушбахт ҳисоб мекунад, зеро вай ба фикру андешаҳои дигарҳо коре надорад ва ҳамчунин аз рӯи гуфти баъзеҳо амал намекунад. сирри сармоягузории муваффақонаро хуб медонад ва Уоррен Баффетро беҳуда ҳам мӯъҷизакори хеле кордон ҳисоб намекунад, зеро ки вай хеле ҳам оқилонаву ва бо дилпурӣ сармоягузорӣ мекунад. вай хеле ҳам бозорро оқилона омӯхта, ана баъд ба ҷои зарурӣ маблағгузорӣ кардан, сармоягузорӣ карданро муайян мекунад. вай ба дигарон ҳам маслиҳат медиҳад, ки агар шумо ба якборагӣ маблағи калонеро ба ягон соҳа сармоягузорӣ карданӣ шавед, пас бояд аввал асабҳои худатонро хароб накунед, зеро хатарҳо дар ҳар як роҳ албатта ҳастанд. буҳронҳои гуногун монеаҳо шуда истода ба сармояи шумо низ таҳдидҳо, хатарҳо таҳдид мекунанд. беҳтарини шумо бояд ба ширкату монополия ва ҷойҳое ки дилпуранд пеш мераванд, ана ба ҳамонҳо сармоягузорӣ кунед беҳтар аст. худи Баффет вақте ки ширкати Apple дар соли 2010 маълум машҳур гашт ва ҳама ба харидани саҳмияҳои вай сар карданд,
ва бо даромади калонаш ҳамаро ба ҳайрат гузошта бошад ҳам, Баффети кӯҳансол танҳо соли 2015 барои харид кардани як қисми саҳмияҳои ин ширкат қарор кард. Ҳама аз корҳои кардаи вай хайрон мешуданд. Вале Уоррен Баффет кори худро медонист. Ба куҷо рафтану чӣ карданаш ба вай маълум буд. Вақте ки замони технологияҳои наву пешрафта саҳмияҳои ширкатҳои Насдак хеле тез ба фурӯш мерафтанд, Баффет бошад онҳоро харидорӣ намекард ва аксар сармоягузорон ба ҳоли вай механдиданд ва ӯро пиракӣ аз ҳаёт ақибмонда, дар ҳаёт қафомонда ҳисоб мекарданд. Вале вай ҳамеша мегуфт, ки охир аввал ба ҷои сармоягузорӣ кардан он соҳаро ба хубӣ аввал омӯзӣ, донӣ, фаҳмӣ. Ту чӣ хел надонистаю нафаҳмида ба он ҷо маблағ месупорӣ, маблағи калон, сармояи калонро равона мекунӣ. Ман ки худам ин соҳаи технологияҳои навро намедонам ва дуруст намефаҳмам, барои чӣ пуламро надониста ба он равона кунам? Аслан шарики голфбозии Баффет бошад худи Билл Гейтс буд, вале вай ба соҳаи технологияи нав сармоягузорӣ накарда истода буд. Вале бо мурури замон, баъд аз чанд вақт, ҳамон даврае ки ба қавли худаш барои вай маъқул ҳисобид, Баффет ҳам барои соҳаи IT технологияи нав сармоягузориро сар кард. Баффет хеле оромона ва бо ҷидду ҷаҳд таъриху тарзи кори ширкатҳои сармоягузорӣ мекардаашро омӯхта мебаромад. Ҳама вақт албатта ҳамин одаташро риоя мекард. Вай бисёртар газетаи журналҳои навро ёфта мехонд. Аз навигариҳои илму техника ҳамеша бохабар шуда меистод. Миллиардер Баффет пешгӯӣ мекард, ки ин ташвиқоти технологияи нав, яъне IT, муваққатӣ мебошад ва дар ҳақиқат ин гуфтаҳои вай ҳозир маълум шуда истодаанд. Мана як бор ҳамон қоидаҳои асосии сармоягузории Уоррен Баффетро гуфта гузарем. Қоидаи якуми вай чунин аст: фақат саҳмияҳои ҳамон ширкатҳоеро харидорӣ кунед, ки шумо онҳоро медонед ва ба шумо маъқул бошанд. Қоидаи дуюм: бовар кунед, вале албатта шумо тафтишу таҳлил кунед, санҷед. Агар ширкат фоида нагирифта зараровар шуда монад, тезтар аз баҳри ин хела ширкат ва саҳмияҳои он бароед. Ба тиҷорати байналхалқии ҷаҳонӣ диққат диҳед. Онро хеле хуб дақиқкорона омӯзед ва истифода баред. Баффет барои ширкатҳоеро, ки саҳмияашон пурра харида гирифтааст, мустақилияти пурра медиҳад. Албатта мудирашро таъин мекунад, масъалаҳои молиявии онро ҳал мекунад, вале барои истеҳсолот бошад, пурра истиқлолиятро ба ихтиёри мудирияташ месупорад. Барои мудирони интихоб кардааш бошад, Баффет маслиҳат медиҳад: аввалаш ростқавлӣ ва ҳалолкорӣ. Ин дар ҳама соҳаҳо, махсусан дар вақти ҳисобтайёркунӣ мебошад. Вай пеш аз ҳама дар мудирони худ хислатҳои пурқудратӣ, ҳалолкорӣ ва ҳушёриро хеле меписандад ва талаб мекунад. Аз ҳама асосияш, мегӯяд вай, ҳалолкорӣ мебошад. Агар инсон ҳалолкор набошад, пас дигар хислатҳоро умуман аз вай умедвор шудан лозим нест. Дигараш бояд ҳамаи мудирон шахсони оқилу доно бошанд, ҳурмату эҳтироми ҳамдигарро ба ҷо оранд. Самаранокии истеҳсолот аз он ки ба кӣ тобеъ буданаш вобастагӣ
надошта, балки аз муносибати онҳо ба меҳнату ба якдигарашон вобаста мебошад. дигараш маслиҳати Баффет он мебошад, ки музди меҳнати мудирон на ба вазифаи баланди онҳо вобаста карда гузошта шавад, балки ба самаранокии истеҳсолот бояд вобаста карда шавад. борҳо Уоррен Баффет гуфта гузаштааст, ки сатҳи иқтисодиёти Америка ӯро хеле ба ташвиш овардааст, зеро ин ҷо дурӯғгӯӣ, нафсбадӣ, ришвахӯрӣ, ҳаромкориҳо хеле зиёд шуда истоданд ва бояд ин системаро тезтар тағйир дода шавад. соли 2011 Баффет худаш таклиф кард, ки барои ҳамаи сарватмандон андози зиёдтар шкалаи баландтареро тартиб додан зарур аст ва мегуфт, ки ин кор дар ин замона ба ҳақиқат наздиктар мешуд ва барои поён бурдани камоматҳои бюджети давлат ҳам хеле мадад мерасонад. Баффет мегӯяд, ки сармоягузор бояд хеле ҳам шахси оромтабиату хоксор бошад, зеро ки ҳама вақт қурби саҳмияҳо болову поин рафта меистанд. агар саҳмияҳои ба даст овардаи Баффет паст шуда истода бошанд, вай оромона фикру андеша карда сабрро пеш мегирад. сабру тоқат асбоби ороиши бузургон, мардон мебошад, мегӯяд вай, зеро ки вай инро хуб мефаҳмад, муваққатан буданашро мефаҳмад, медонад. яке аз устодони Баффет дар соҳаи сармоягузорӣ Чарли Мангет буд, ки таъсири омилҳои асосии ки ба муносибатҳои пулии молиявии одамон таъсир мерасонанд. ин назарияро Ричард Даллер дурусттар тақвият дода буд ва акнун ҳамин назарияи онҳо дар бисёр донишгоҳҳои машҳури рӯи олам дарс гузашта мешавад ва ин таъсири фикру андешаронии мусбӣ ба муносибатҳои пулӣ молӣ ҳамчун фанни алоҳида ҳисобида шудааст. дуруст омӯхтану фаҳмидани амал кардан ҳамин назарияш таъсири фикру андешаҳоро ба муносибатҳои пулӣ на танҳо ба ҳамаи сармоягузорон, балки ба тамоми шахсон, ба ҳамаи он инсонҳое, ки ба пул сару кор доранд, албатта муносибатҳои пулию молиро истифода мебаранд, хеле ҳам шарту зарур мебошад. бисёриҳо дар мавриди муносибатҳои пулию молӣ ба ҳавобаландӣ, кибру ғурур, худписандӣ роҳ медиҳанд, ки оқибати неке надорад. ана ҳамин хела касон на танҳо ба худашон, балки ба бозор низ ва ҳамчунин ба дигарон низ зарари калон мерасонанд. онҳо дуруст таҳлилу таҷриба накарда, хулосабарорӣ накарда ба хатогӣ роҳ медиҳанд. ана барои ҳамин ҳам аввал пеш аз он ки ягон қарори қатъии дуруст қабул карда шавад, бояд онро дурусттар омӯхта, санҷида, таҷриба карда, таҳлилу хулосабарорӣ карда, дида баромада, баъдан қарори дуруст қабул кардан лозим аст. охир ҳама медонад, ки барои аз фикру андешаҳои берун кардани хаёлҳои манфӣ бояд на камаш 3 маротиба зиёдтар фикру андешаҳои хаёлҳои мусбиро ҷой додан зарур аст. Ричард Таллер як таҷриба гузаронид. ду гурӯҳро ҷудо карданду ба онҳо $30 доданд ва ду роҳ нишон доданд. $30 гирифта рафтан ва ё ин ки ба мусобиқаи тангапартоӣ ҳамроҳ шудан. шарти тангапартоӣ чунин буд: агар ту бурд кунӣ $9 мегирӣ, яъне бохти $9 медиҳию. агар бурд кунӣ
$39 пул мегирӣ. бисёриҳо мусобиқаро интихоб карданд, зеро дар ҳолати бохт ҳам онҳо соҳиби $21 мешуданд. барои гурӯҳи дуюм бошад, шарти дигар гузоштанд, ки шахс ҳамон $30 гарантиянок кафолатдор мегираду бозӣ намекунад ва ё бозӣ мекунаду дар ҳолати бохт $9 камтар мегирад, яъне $21. шахси ғолиб бошад, $39 мегирад. аксарияти иштироккунандагон мусобиқаро интихоб карданд. дар ҳар ду гурӯҳ ҳам мақсади асосӣ якхела буд, вале шартҳо гуногун монда шуда буданд. мана боз як мисоли дигар. шумо киссаи либоси гарми худро ки хеле вақт боз онро напӯшидаед, кофта истода якбора аз он маблағе меёбед ва аз ин хеле хурсанд мешавед. охир фикр кунед, ин либоси худи шумост, пул ҳам аз они худи шумост, вале аз ин маблағи ёфтаатон шумо шоду хуррам мегардед. ана ҳамин хела ба мисол оварда монанд дар сармоягузорӣ ҳам ҳамин хела мешавад. баъзан сармояи гузоштаи шумо фоидаҳои калон меорад ва шумо гумон мекунед, ки соҳиби маблағи калон шудаед, вале шумо ҳамон чизеро дуруст нафаҳмида наметавонед, ки ин ҳама подоши ҳамон зарарҳое ки пеш шумо кашида будед. дониста тавонистани психологияи сармоягузорӣ ана ҳамин аст сирру асрори миллиардер Уоррен Баффет. даромади фоидаҳои хеле калони вай аз ҳисоби сармоягузорӣ бо таҳлилу хулосабарориҳои хеле аниқу шахсияш асос карда шудааст. амалиётҳои сармоягузориҳои вай бошанд хеле ҳам асосноку дилпурона мебошанд, вале баъзан мешавад, ки дар роҳи вай буҳронҳову мушкилотҳои монеаҳо пайдо мешаванд. вале Баффет ҳеҷ гоҳ одати қафогаштанро надорад. вай пеш меравад. донистани психологияи шахсӣ хеле муҳим аст. сармоягузорӣ ва албатта сармоягузори соҳибақлу маълумотдор аз хатогоҳиҳои дигарон хулосаи зарурӣ мебарад, аз онҳо меомӯзад. шахси бобарору сарватманд ҳамон шахсест, ки ҳамеша аз рӯи таҳлилу таҷриба ва хулосабарории аниқ амал мекунад. мана якчанд маслиҳатҳои хеле муфиди Уоррен Баффет ба сармоягузорони ҷавон. таи 40 соли охир дар олами сармоя тағйиротҳои куллӣ ба амал омаданд. акнун ҳамон роҳҳои пештарии истифода мекардаи сармоягузорон дуруст кор намедиҳанд. бозори молиявӣ, бозори коғазҳои қиматнок мисли пештара кафолати гирифтани даромадҳои калонро намедиҳанд, надоранд. ҳамчунин тарзу омилҳои пештара қобили қабул ҳам нашуда монданд. яке аз тарзҳои хеле ҳам камхатару муваффақу бобарори дилпур ин маблағгузорӣ намудани сармоягузорӣ ба якчанд намуди коғазҳои қиматноки саҳмияҳои ширкатҳои пешраву муваффақи гуногун мебошанд. вале ин роҳро Уоррен Баффет маъқул накардааст. вай барои худаш роҳи тамоман дигару ғайриоддиро интихоб мекард. дар бораи Баффет дигар сармоягузорон ҳамин хел нақл мекунанд, ки вай албатта гӯё сирру асрори дуруст сармоягузориро хеле хуб медонад, ки онро дигарон намедонанд. асосан вай дар вақти сармоягузорӣ ба се омили асосияш эътибори махсус медиҳад.
аввалинаш вай нархи саҳмияҳои ҳамон ширкатеро дар биржаи молию пулӣ ки поён меравад интихоб мекунад. дуюмаш ин ширкат давраи мумкин мушкилиеро аз сар гузаронда истодааст ки ба монанди дигар шудани роҳбар аст ё ин ки дигар майда чӯйдаҳо. сеюмаш бошад ба ин ширкат дигар сармоягузорон эътибори дуруст надода истода бошанд. ана ҳамин омилҳоро Уоррен Баффет хеле моҳирона фаҳмида таҳлил карда дарҳол аз паи амал кардан мегардад. нарх мегӯяд Уоррен Баффет, ин ҳамон чизест ки ту пул месупорӣ, вале арзиш бошад он чизест ки ту онро соҳиб мешавӣ. барои он ки монанди Баффет амал намоӣ, бояд аввал ба стратегия ва роҳҳои амали вай дурусттару чуқуртар шинос шавӣ. онро омӯхта аз худ карда тавонӣ. қадами аввалаш ҳамаи фикру андешаҳои худро оиди сармоягузорию маблағгузорӣ пурра ба биржаи пулии молӣ равона накунӣ. худи Баффет тамоман биржаро дуруст қадр намекард, вале ба ҳар ҳол баъзан вай дар суроғи сармоягузороне ки ба саҳву хатогиҳо роҳ дода бошанд ва онро дар биржа ин корро карда бошанд, вай хеле онро моҳиронаву устокорона ба фоидаи худаш истифода бурда метавонист ва бо нархҳои хеле ҳам пасту арзон мувофиқ харидорӣ карда мегирифт. қадами дигараш ҳамеша Баффет ҳамон саҳмияю коғазҳои қиматноки ҳамон ширкатҳоеро харидорӣ мекард, ки барои даромад овардашон ҳама вақт ҳатто онҳо дар давраҳои буҳронҳо ҳам фоида меоранд. гарчанде камтар бошад ҳам, вале ба ҳар ҳол онҳо фоиданоку фоидаовар бошанд. қадами сеюмаш бошад, ҳар шахси сармоягузор бояд аввал бо ҳамон ширкатеро ки сармоягузорӣ мекунад бояд таҳлил карда тафтишу хулосабарории аниқу ҳаматарафаро карданаш диданаш лозим, ки ҳамаи ҳисобу китоб дар ҳақиқат дуруст бошад. махсусан вай таъкид мекард ки аз ҳамон ширкатҳое ки баъзеи онҳо маблағҳои аз ҳисоби фоидаҳои ба даст овардаашон ба кормандонашон пинҳонӣ додаро ин мукофотпулҳоро дар ҳисоботҳояшон нишон намедиҳанд, тезтар аз онҳо дур шавед. аслоҳо бо чунин роҳбарону бо чунин мудирон ҳамкорӣ накунед, мегӯяд вай. ҳамчунин ба ростқавлӣ, поквиҷдонии роҳбарон эътибори дуруст ҳосил кунед. Уоррен Баффет тамоман ба роҳбарони ҳамон ширкатҳое ки ваъдаҳои осмоншикоф оиди ба тезӣ соҳиби фоидаҳои калону баланд шуданро медиҳанд бовар намекард ва бо онҳо ҳеҷ гоҳ ҳамкорӣ карданро ҳам намехост. охир фардо чӣ шудан ё оянда чӣ шуданашро инашро пешакӣ кӣ гуфта метавонад, кӣ кафолат медиҳад? фақат чӣ шудану чӣ монданро худованд медонаду халос. дар соҳаи сармоягузорӣ албатта давраи шиносҳоро зиёд кунед. ин ба фоидаи кори шумо мешавад. акнун қоидаҳои сармоягузориро дида мебарем. якум, шумо бояд хеле аниқу дуруст муайян кунед, ки шумо ба кадом соҳаву кадом самт сармоягузорӣ карданед ва оё ҳамин соҳаро
дуруст мефаҳмед, маълумот доред ва ба ҳама тарафҳою характерҳояш сарфаҳм рафта метавонед. аслоҳо ба ҳамон ширкате ва ё соҳае ки шумо дар бораи вай дуруст тасаввуроте надоред ё маълумоти мушаххасе надоред, сармоягузорӣ накунед. дуюмаш, албатта шумо бояд нақша дошта бошед. ҳамаи шахсони муваффақу бобарор пешрав вазифаву амалҳои ва роҳҳои худро дар нақшаю барномаҳояшон нишон медиҳанд ва дар ҳолати зарурӣ ба ин барнома албатта каме тағйирот дар оварданашон мумкин аст. сеюм, ҳамеша ба тағйирёбию дигаргуншавии шарту шароитҳо эътибори махсус диҳед. ҳамеша назорат бурда истед, зеро дар шароити иқтисоди бозорӣ ҳамеша иқтисодиёти бозор мунтазам якхела намешавад. доимо тағйирёбанда, болою поиншаванда мебошад. аз воситаҳои ахбор бехабар намонед ва албатта дар ҳолати зарурӣ ба корномаи худатон, ба нақшаҳоятон тағйирот ворид намоед. чорум, хислату характери нишондиҳандаи амалиёти пешрафти ба худатон маъқулро дуруст омӯхта таҳлил кунед. панҷум, дар бораи роҳбарони ширкат маълумотҳои заруриро ҷамъоварӣ кунед. шашум, баъди пурра таҳлил карда баромадани ҳамаи тарафҳои кори ширкат, шумо онро агар ба худ маъқул ҳисобед, пас аз мушкилотҳо ва монеъҳои давраи буҳронӣ наҳаросед. аз рӯи қарори қатъии қабул кардаатон амал кардан гиред ва ба пеш равед. ҳафтум, агар ки баъди ҳамаи ин таҳлилу хулосабарориҳо шумо барои худ объекти сармоягузориро маъқул накардед, пас аслоҳо таваккалӣ ба ягон ширкат сармоягузорӣ накунед. беҳтараш бо сармояҳое ки дар даст доред сабру тоқат кунед ва то даврае ки ҷойи аниқу дилпурӣ ба худатон пайдо нашавад, беҳуда ба ҳар тараф маблағгузорӣ накунед. маслиҳатҳои муфиди Уоррен Баффет. гарчанде ки шумо шахси хеле ҳам истеъдоднок бошед ҳам, бо тамоми ҳастиятон, кӯшишу ғайрататон ҳам доимо ҷӯш мезада бошад ва ба худатон хеле боварии калон дошта бошед ҳам, шумо бояд фаҳмед ки барои ҷобаҷо шавии баъзе корҳо, барои гирифтани натиҷаи сармоягузориҳо вақт хеле зарур аст. вақт. охир андеша кунед. ин ба монанди он аст ки кӯдак ҳам баъди 9 моҳи ҳомиладорӣ, на ин ки баъди 1 моҳ, баъди 9 моҳ ба дунё меояд. агар шумо гӯед ки худатонро хеле оқилу доно ҳисоб мекарда бошед, пас барои чӣ ман сарватманду миллиардер ҳастам? муҳим нест ки шумо зиндагиро аз куҷо сар мекунед. муҳимтар он аст ки шумо зиндагиро чӣ тавру ба куҷо равона месозед, ба куҷо бурданеду куҷо мебаред. дар ҳолатҳои буҳронҳо сармоягузорӣ намудан ин ба монанди он аст ки ту барои оббозӣ ба баҳр даромадаӣ ва вақте мадду ҷаҳр муайян мекунад ки ту барои оббозӣ бо шалворчии такпӯшакат даромадӣ ё ин ки тамоман луб-луч бошӣ. ҷуволи холиро рост гузошта намешавад. ҳар рӯз барои беҳтар намудани хислатҳои манфии худатон кор кунед. онҳоро
بهتر کنید. استعدادتان را انکشاف دهید. آموزید. تجربه گیرید. پیش روید. موفق شوید. سرمایه گذاری به خودتان این معنای آن را ندارد که به مبلغ آموزش ها به دانشگاه پرداخت کردن را باشد. من باشم 2 دیپلم معلومات عالی دارم و این دیپلم هایم را هیچگاه به دیوارهای خانه‌ام آویخته نماندم و راستی گپ من خودم آنها را به کجا مانده باشم خودم حالا نمیدانم. هیچگاه قراربرایی را کشال ندهید. حرکت کرده تست تحلیل نموده خلاصه براری را از خود کنید. زیرا این واسطه اساسی پولکارکنی می باشد. این را سانی‌تر خواهید فهمید. هیچگاه چقوری دریا را با هر دو پای یک جایه سنجیدنی شده به دریا ندروید. اگر از صدق دل مهنت کنی همان آفتابی که چشمانت را خیره میکرد اکنون تخت پشتت را روشن خواهد کرد. پیش از آن که یگان کار را آغاز کردن اول عاید مبلغش گپ زنان کنید. زیرا اگر این کار را نکنید پس شما را فریب کردنشان ممکن است. این درس را من خیلی از خودسالی آموخته توانستم. باری من و رفیقم را بابایم خواهش کرد که ما برای تازه کردن مالهای مغازه به وی یاری رسانیم. ما دوام 5 ساعت بی تنفس زحمت کشیدیم. همه قوطی ها را کشانیده جابجا کردیم. ولی بعد انجام کارمان به ما 90 سنت به 2 نفر مزد داد. من همان وقت از این ناعدالتی خیلی به قهر و غضب آمده بودم. امکانیت بعضم به کس پیدا می شود ولی تو همه وقت برای این حالت همیشه باید تیار و آماده باشی. وقتی که از آسمان طلا می بارد باید که تو برای گرفتن طلا در دستت ستیل داشته باشی، نه اینکه 2 کفی دستت را داری. برای شخص عاقل و خردمند یک کمی دیگر کردن طرف کفایه است که شمالی به تو مقابل آمده ایستاده برعکس باد مراد دو مساعد گردیده به تو برای به مقصد رسیدنت مساعدت خواهد کرد. همه وقت معده چویده را هم البته به حساب گیرید تا اینکه آینده صرفه زیادی را به دستتان آرید. اگر در حرم تو 40 زن داشته باشی پس تو هیچگاه به خوبی و پررگی یگان توی این زنها را فهمیده نمیتوانی. اگر در بازار یگان شخص بیعقل و نادان را پیدا کرده نتوانستی پس معلوم میگردد و بدان که خودی تو بیعقل و نادان هستی. در هر یک انسان شما 3 خصلتش را درست نگاه کنید. یکم عقل و خرد و فهم و فراستش. دوم قوه و غیرت قدرتش. سوم راست قولی و پاک رفتاریش. اگر آن شخص راست قول و پاک رفتار نباشد پس حاجتی در وی جستن و دیدن و یافتن عقل و خرد و فهم و فراست نیست. هر یک انسان معتبر هم دوره گذشته زندگی را دارد و هر یک گناهکار هم البته آینده دارد. تا توانید حرکت کنید که قرض نگیرید زیرا این راهی خوب نیست. باز حرکت کنید که قرضهای داشته‌تان را تیزتر صاف کنید و البته مبلغ جمع کرده با معامله و تجارت مشغول شوید و موفق گردید.
шахсан умуман ба ман ягон маротиба муяссар нашудааст ки бо одамони аблаҳу беинсоф соҳиби муваффақият. шуморо зарур аст ки барои қарори дурусту оқилона зиёд фикру хаёл кардан шарт нест, вале шарту зарур аст ки қарори аблаҳона қабул накунед. дар ҷавонӣ дар мусобиқаи давидан иштирок карда ғолиб нагаштам. бори дуввум ҳам иштирок карда боз ғолиб шуда натавонистам. ва ана ҳамин барои ман дарси кушоди равшани зиндагӣ гардид. зеро баъди ин ман дар соҳаи тиҷорату сармоягузорӣ аз ҳамон тиҷорате ки ба ман фоида намеорад ҳарчи тезтар худамро ба канор мегирам ва мегурезам. ҳамаи он кору маслиҳате ки ба дигарон медиҳанд накунед, вале албатта онҳоро гӯш кунед ва ҳамон тарзе кор кунед ки худатон онро маъқул мешуморед ва бигузор ин амали шумо хилофи маслиҳатҳои дигарон бошад. ҳеҷ гоҳ аз паси мӯд наравед, надавед. ҳамонро истифода баред ки ба худатон маъқул асту аз он бадани шумо роҳат мекунад. ҷисму ҷони шумо ҳаловат мебарад. хеле хуб дар хотир доред, бозори саҳмия ва коғазҳои қиматнок хеле ҳам беақлона мебошад. ҳеҷ гоҳ ба соҳаҳои дуруст наомӯхтаатон, надонистаатон таваккалӣ сармоягузорӣ накунед. зиндагии хоксоронаро пеш гиред. зиндагиятонро худатон идора карда тавонед. охир ин зиндагии худи шумост ку, на шахси бегона. агар хоҳӣ ки нонпас шавӣ, бояд пеши нонвой равӣ ва омӯзӣ. агар ки шахси сарватманду миллионер шуданӣ бошӣ, пас пеши сарватмандону миллионерон рафта омӯхтанат лозим аст. фаҳмида тавонистани он ки ба чӣ дуруст эътибор додан шарт набуданаш, ин ҳам монанди он аст ки бояд ба кадом чиз эътибори зарурӣ дода шавад мебошад. хеле хуб гӯш кунеду дар хотир нигоҳ доред. ҳамин рӯз ҳеҷ гоҳ дигар кардану баргардондан намешавад. вақт ин тиллост. ман аз аввал хеле хуб медонистам ки сарватманди бузург мешавам ва лаҳзаеву заррае ба ин нобоварӣ намекардам. ба худам боварии калон доштам. ростқавлию поквиҷдонӣ ин ҳам хеле ҳам сифатҳою хислатҳои олии инсонист ва ин хислатҳоро аслоҳо аз одамони пасту разил умедвор нашавед. муваффақу бобарор будан ин хеле зиёдтару баландтар меистад аз ҳисоби калони банкӣ дида. қоидаи рақами 1. ҳеҷ гоҳ пулатонро гум накунед. қоидаи рақами 2. ҳеҷ гоҳ қоидаи якумро аз хотиратон набароред. уоррен баффет мегӯяд, дар байни ҳамаи он шахсони сарватманду миллиардерҳое ки ман мешиносаму ба онҳо ҳамкорӣ мекунам ва ба хубӣ медонам, ягон нафарашон бефаҳму беақлу бефаросат набуданд ва ягон нафари онҳоро ҳам пулу сарвату боигарӣ дигаргун карда накардааст ва онҳо аз худ нарафтаанд. барои шӯҳратманд шудан, соҳиби обрӯ эътибору соҳибэҳтиром гардидан камаш 20 сол зарур мебошад. вале барои гум кардани номи нек бошад, ҳамагӣ 5 дақиқа кифоя мебошад. дар олами тиҷорат оинаи ба қафо нигоҳкунанда бояд ки аз оинаи тарафи пеш дида тозатар буданаш зарур аст.
ман дар ҳақиқат сару либоси қиматбаҳо мепӯшам, вале ин сару либос дар тани ман хеле арзон менамояд. ба зиндагии имрӯзаат маҳкам часпида нагир. ҳамеша пешрафтанро ёд гир. як инсоне дар зери сояи як дарахте нишаста роҳат мекунад ва ана ҳамин дарахтро як шахси дигаре хеле пештар шинонда нигоҳубин кардааст. ҳамеша натиҷаи хубро ба даст овардан аз умеду орзу кардан беҳтар аст. охирсухан. соли 2012 дар Уоррен Баффет духтурон бемории хеле ҷиддиро ошкор намуданд, вале баъди 2 моҳ худи ҳамон духтурон ӯро бо тамоман сиҳату саломат шуданаш табрик гуфтанд ва Баффет ба ҳамон кору бори пештараашро бо муваффақият давом дод истодааст. ширкати холдингии вай бо тамоми қудрат фаъолият карда пешрафт истодааст. Баффет акнун ҳар чӣ қадар зиёдтар маблағро ба соҳаҳои технологияҳои пешрафтаи имрӯза ва дигар ширкатҳое ки худаш онҳоро таҳлил намуда интихоб кардааст, сармоягузорӣ, маблағгузорӣ мекунад ва албатта аз ҳама асосияш кори вай қисми зиёди маблағҳояшро албатта ба фондҳои хайравияш равона мекунад. ин сармоягузори 85-сола Уоррен Баффет чунин ҳисоб мекунад ки шахсони хушбахттарин ин ҳамон шахсонеанд ки корҳои дӯстдоштаи худашонро иҷро мекунанд ва ба онҳое ки чизе мепурсанд албатта маслиҳати дуруст медиҳанд, оқилона роҳро нишон медиҳанд ва ба дигарон мадад мерасонанд, кӯмак мекунанд. муваффақу бобарор бурдан аз ҳисоби банкӣ дида хеле беҳтару хубтар аст, мегӯяд Уоррен Баффет. китоб хонед, омӯзед, таҷриба кунед, сарватманду миллионеру миллиардер шавед. поёни китоб.